дӯстон, имсол бисёр як соли мушкилиятӣ ба мо омад. Коронавирус, касалиҳо, маҳкамкунӣ, бекоршавӣ, камшавии ҷои кор. Аз ин сабаб бисёр муаммоҳо пеши сари муҳоҷирон омад. пули патент, кор нест. барои ҳамин дӯстон, грин-карта маҳкам шуд ба ҳолати 60 рӯз, барое ки одамое ки бурди грин-карта кардагиянд ҳеҷ дахле надорад, ҳама 100%. ине ки 60 рӯз дароз мекашад. агар қонуна дурудароз накунанд, агар шояд ки президент Трамп мехоҳад ки дар оянда президент монад ва хоб барои оне ки дар оянда президент монад бояд чо кунад акор? ваъдаҳои бисёр додан акор. ранги ҳамаи президентҳо ваъда додан иҷро карданро надорад, просто ваъда. ва дуюм ин ки ҷои кор, инаи ҷангро бинед аз сабаби ҷои кор. беварое ки аксарияти корхонаҳои русҳо нелегални мигрантҳо ё мардуме ки бедокумент кор кардагиянд, кор пеш кардагиянд ё русҳоро кор мондагиянд, мондагиҳои пеш кардагӣ, барои ҳамақа ина ҷанг. Этот приехал, блядь. Мурно, парни! Парни! дӯстон, эҳтиёт бошед. эҳтиёт бошед ки барои ҷангҳои талпавӣ мешавад. Талпа гӯем, агар ҷангҳои бисёр одамшудагӣ метавонад спокойно депорт кунанд ё турма кунанд ё уголовное преступление. А дуюм хушхабари хуб бошад, агар и дар бораи паспорт. худи амирӯз президенти Федератсияи Русия Владимир Владимирович Путин имзо монд барои гирифтани паспорт сал осон мешавад барои шахсоне ки донишгоҳ том кардагиянд ё ки ЗАГС доранд. мана инҷа бинед, хонед. барои ҳамақа дӯстон, аз пайи корбор зиндагиам ба ҳама сабру тоқат барои рӯза гирифтан. ба ҳама дар Тоҷикистон бошад ташнагӣ, дар тарафҳои Русия бояд гушнагӣ тоқат канда кор. барои дӯстон, вақта беҳуда намегузорнем, китоб мехонем, киноҳои нағз тамошо мекунем, аз пайи корбори зиндагӣ мешем. то боздид. ба ҳамаи шумо моҳи шарифи рамазон дӯстон салом. ба ҳамаи дӯстон салом. дӯстон салом. мурод аз таҳти дил самимона ҳамаи шумоёнро хоҳед бошед, як кас, ду кас, се кас, 100 кас, 1000 кас бо шарифи моҳи рамазон табрик мекунем.